ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон. агар шумо дар ҳамхали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат, сурат ва маълумот чорӣ кунем, мо дар видеои оянда реклама эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст опелои хечебек аст ки бо нархҳои арзон, опелои караван, опелои асраҷӣ, мошинои советскӣ ва дигар мошинаам аст ки ҳамашон бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. ба ҳамин хотир видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. навора салом мекунем. маҳрамат рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадрон Opel Astra аст ки соли 2006 1999 аст ки сози фурӯш мегӯяд бензини холия, умуман газа дагӣ нест. мотор мегӯяд простой 6 литр, коробкаш механика, соистани мошин мегӯяд беҳтарин. радной краска мехе бадрон аз худаш аст ки 4 та диска, 4 та баллонаи 80%, кондиционер, электропакет. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи октябр ҳаст бадрон. мошин мегӯяд умуман мегӯяд такси гаштагӣ нест. 2018 сол мега ай Латвия мега худамон овардаги аст бадрон. мошин мегӯяд як даст гаштаги аст. ягон ҷам камбуди расхода дорад. мошин фақат барои кори худашон гаштаги аст. умуман мегӯяд такси ва газа дагӣ нест. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ бадрон. боз арзонтара мешавад. ин мошин дар ноҳияи калхозобод буда ки ҷалолиддини балхи румида қарор дорад. ноҳияи калхозобод. рақамошон аст. дар рақамошон рақамо расӣ аст бадрон. ватсапам пайваст доранд. ҳамин рақамо дар промои занг занед дар ватсапшон нависен ба шумо ҷавоб метиҳанд ва қайтон савдо мекунанд. мошин ҳолаташ беҳтарин мегӯяд. ягон камбудӣ надорад. мошин ай Латвия омадаги ягон камбудӣ як даст гашта. маърамат хай маълумотои пурра ва аниқташа аз рақамо пурра. дӯстони азиз, занг зада гиред. дев мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel хечебек аст ки соли 2006 1995 бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор мега прасо экономи 1.5 литр, коробкаш механика, соистани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин 4 калпак, 4 баллонаи 80%, салоншам тоза, магнитофон, радной краска, хаддавои ҳамаш беҳтарин бадрон. ин мошин бадрон хелаки дасти як одамда гаштаги. номеро транзит мошин мегӯяд нахаду. дастрошна мегӯяд сум дар кора мефурӯшад бо нархи 19000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегиранд мегӯяд бо камтарадга мегӯяд муомила мекунем. ин мошин дар шаҳри бохтар қишлоқи перви майда қарор дорад. шаҳри бохтар дӯстон азиз дар ҳамин территорияи шаҳри бохтар опишим. ҳастай рақамо мегафони тоҷикистон кор мекунад ва рақамо расияшон ҳам аст кор мекунад. дар ин рақамошон ватсап имо пайваст доранд. одамоне ки ягон саволи иловагӣ дошта бошанд дар ҳамин ватсап мега нависанд ба шумо атфе медиҳанд. агар шумо ягон мисол ягон нарх каданӣ бошед адреси пурра шаҳ ин рақамои мегафони тоҷикистон инашам кор мекунад. ҳар рақамошонда метавонед мисол муроҷиат кунед дигар маълумотша гиред. мошин 19000 сомонӣ дар территорияи шаҳри бохтар. дӯстони азиз, шумо дар магар ҳамхали мошинои фурӯшӣ бошад агар ё ки хона, замин, квартира, маърамат, сурат, маълумот шуроӣ кунед, фурӯшта мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имотон подлисаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 2110 аст ки мошини молодёж нест. соли 2006 2004 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор мегӯяд простой 6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин монитор, задни камера, хоб, коробкаш 100%, электропакет, центра замок, хоб 4 диска, 4 та баллонаи 80%, задаги пӯстагӣ надорад. салоншам тоза ҳай. монитор, задни камера, санбуфер, электропакет, центра замок. ягон душ мега, ягон меличовка мегӯяд кор надорад. ҳолати беҳтарин бе ягон расход. мотор дӯстон азиз беҳтарин састани. нархи мошина 15500 сомонӣ гуфташа, не ки мегӯяд нархи ахирон шай нашуд арзон шад дигар нагуфтиянд. хай кадом метавонед агар савдо карда тонед бо қачон савдо мекунед. ин мошин дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 15500 сомонӣ. рақамошон рақамои тисел аст кор мекунад. маърамат дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гиред. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли 2006 1995 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш простой 6 литр, коробкаш механика бадрон. мошин хай камтар расходҳои косметически кор дорад. 4 диска, 4 баллонаи 50%, электропакет,
салон шам тоза мошин мегад ҳолати корида яъне ки камтарбардор яъне касби чиз ки кор расход дора яъне болои капотуш уже камтар безеб шуда гаста ва исусу камтар мисол касби чиз ки кор мекунем. Лекин нархи мошин мегад арзон аст 5200 сомонӣ аст ки боз камтар дига муомила мекунам. Ин мошин мегад дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. Хай кадом территория бошад яъне ки бо маълумотои пурраша мегирад рақамошон мегафон аст мошинча бениҳоят нархаш арзон аст. Чӣ хеле гуфтам 5200 сомонӣ ки ихе нексиюда вообще хе нархода редки меғалтанд. Қачон занг зада чақчақ не маълумотча гирем. Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra аст ки светои сафед соли 2006 1988 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Моторш мега 1.8 литра коробкаш механика саистани мошин мегад нахаду ҳолати корида. Мошин 4 диска 4.70%, салоншам тоза, номери транзит, радио краска сафед брадон. Нашуд хадавои ҳуҷҷат ва задаги пурсидаги чизои ягон маълумотош нест кадомтон ки мехарен бо пурсида мегирем. Хоб мошина мегад дастрош мефурӯшад бо нархи 9500 сомонӣ бисёри бад не камтар дига мегад муомила мешавад. Ин мошин бадро дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. Аз шумо хоҳиш дорам ки одамоне ки намехарад беҳуда мегад нороҳат накунанд. Мошин хай яъне ки нархша арзанда аст мумкин хай ягон расходам дошта бошад бо инаша аниқ мекунад. Рақамошон тисел мошин дар территорияи Душанбе 9500 сомонӣ марамат занг занед. шумо дам агарам халии мошино бошад аз хотир набарам дӯстони азиз мошин хона замин квартира ягон техника фарқ надорад сурат маълумот ё ки ягон видеоша када рӯй кунем мо фурӯшда рекламада албатта мегузорем. Шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван универсални соли 2006 1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Моторш мега просто 1.6 литра коробкаш механика саистани мошин мегад нахаду беҳтарин. 4 та балон мегад пачка хадавои кадагас бадрон мошин мегад фақат ами камбудиш амна ки як ҷош мегад ҷои пусидаги мегад дора ҳамрош ки хай уже сос кадаги мегад не ки пусидаги мегад мисол дошта кади ҷош ами хел соҳибшон гуфтиян. Салоншам тоза радной краска 4 диска ухташ 4 балони нав дорад. мошин мегад нахаду мегад ай ҷош мегад заводид мешавад рафта мебиёяд. хоб нархи мошина мегад 13500 сомонӣ гуфтасем бо арзон мешавад не ки бисёри бад не кадоме ки ё ки 10000 5000 мегад арзон мекунад хубош занг нада арзон мекунад мегад то 2 ё 3000 мегад арзон мешавад бисёри бад не бадрон хай маълумотои пурраша бо мегирем. ин мошин дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамошон аст мегафон кор мекунад марамат бародарони азиз маълумотои бештарша гирем. агар хоҳем хали мошини арзонак бо барои шумо пешкаш кунем баъдон дар комментар нависед ки чӣ хеле мошино ба шумо бисёртар дар кор аст. Opel каравана хечбека ягон мошинои советска мошинои навай албатта нависед мо пешкаштон мегардонем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон бояд тагир аст Opel Vectra аст ки чӣ хеле шумо дар комментар хоҳиш мекунед ки Opel Vectra бисёртар шавад инаша баъдон нархи арзон ката ки ҳозир фаҳмонда метиҳем. Opel Vectra соли 2006 1993 бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш просто 1.6 литра коробкаш механика саистани мошин мегад ҳолати средни бадрон мошин мегад на зури зур на безеб ҳолати хуб да мегад яъне ки айҷош заводид мешавад мерад мебиёяд. мошин 4 балонаи 60%, 4 дискаҳои сафед, салоншам тоза ҳайбардорон магнитофонамаш кор мекунад. хай нашоти ҳуҷҷат хадаво и чизо ягон маълумотоша нагуфтем барои ҳамин кадомтон мехарен пурсида мегирем. хоб дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ. ин мошин мегад дар территорияи ноҳияи Файзобода қарор дорад. одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтар мекунад то қасуми холӣ алиш фалиш намешавад. ина рақамошон 111 катиаса бадрон кор мекунад дар ноҳияи Файзобод 10000 сомонӣ марамат занг занед. лайкотона фақат дарек надорен занед силкаи навори моро дар васаби мотон падисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон мошинои мусофиркаш аст ки Hyundai Starex соли 2006 2000 сола ки сӯзишвориш мегад тоқа гази хойлай бадрон Hyundai Starex тоқа газ кати соли 2006 2000 сола ки сӯзишвориш газ объем моторш 3 литра коробкаш механика саистани мошин мегад беҳтарин бадрон мошин радной краска аст 4 диска 4 балони 80%, лекин нашуд тонировкаш ягон чи гуфтагӣ нест электропакет кондитсионерамаш 100%. мошин баъдон дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ.
бо одамоне ки мехарам мега бо арзонтарам мекунем мега ин мошин дар туратура Душанбе пойтахта қарор дорад. Ина рақамо телефонашон навистагааст. Аз ҳамин рақамо бештар маълумотша занг зада мепуршен 35 сомонӣ. дӯстон азиз, мо бисёр такрор намекунам. Агар ки шумо дар ҳамохали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира бошад, марҳамат роӣ кунед, фурӯшта мегузорем. дар имзо равор ҳамоқа мошини фурӯшӣ буд пешкаштон кардем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.